адабиёти муосири тоҷик талафоти бузургӣ дод. санаи 10 ноябри соли 2020 яке аз нависандагони шинохта устод баҳманёр дар синни 66-солагӣ аз олам даргузашт. маросими ҷаноза ва дафни равоншод устод баҳманёр дар зодгоҳаш гузари ғазаи поёни деҳаи марғидари болои шаҳри панҷакин баргузор гардид. садҳо нафар сокинони шаҳру деҳоти панҷакин, дӯстон, мухлисони адабиёти тоҷик дар рӯзи видо бо ин нависандаи бузург ҷамъ омаданд. дар маросими ҷанозаи шодравон баҳманёр нахуст мудири бахши дин, танзими анъана ва ҷашну маросимҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ шаҳри панҷакин саидмурод шодиев ба намояндагӣ аз номи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ шаҳри панҷакин ба аҳли хонавода, фарзандону пайвандони шодравон арзи таsalliят баён намуд ва пиромони зиндагинома ва иҷодиёти адиби фақид ба ҳозирин маълумоти мухтасар дод. амини баҳманёр арабзода 15 июли соли 1954 дар шаҳри панҷакенти вилояти Суғд ба дунё омадааст. таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаро дар мактаби рақами 3 ба номи Надежда Крупская шаҳри Панҷакен гирифта, риштаи забони арабӣ факултаи забонҳои шарқи донишгоҳи давлатии Тоҷикистон ба номи Владимир Ленинро хатм кардааст. пас аз хатми донишгоҳ соли 1977 ба унвони муҳандиси тарҳрез, инженер методист дар Кумитаи давлатии Тоҷикистон оид ба кинематография машғули кор шуд. соли 1981 бар рӯзномаи навтаъсиси маданияти Тоҷикистон ҳамчун рӯзноманигори бахши ҳунар ба кор даъват гардид. солҳои 1983-85 дар Либия ба ҳайси мутарҷим кор кардааст. баъди бозгашт дигарбора ба ҳафтаномаи маданияти Тоҷикистон ба кор омад, ки акнун ба адабиёт ва санъат табдили ном карда буд. аз соли 1987 то соли 93 ба унвони мудири бахши насри моҳномаи Садои Шарқ кор кард. узви иттиҳодияи нависандагони СССР аз соли 1987 аст. бо вуқӯи ҷанги шаҳрвандӣ дар Тоҷикистон 1992-97 ба зодгоҳ шаҳри Панҷакин рафта сардабири рӯзномаи Самандар ва моҳномаи Дайри Муғон таъин гардид. солҳои 1997 барои қиссаи Заринии Зарнигор, ки дар моҳномаи мазкур чоп шуда буд, барандаи ҷоизаи адабӣ ба номи устод Садриддини Айнӣ дониста шуд. соли 2002 ба Душанбе даъват шуд ва муовини сардабири ягона маҷаллаи Иттифоқи нависандагони Тоҷикистон Садои Шарқ таъин гардид ва то охири умр корманди ин даргоҳ буд. хотираҳои неки ин адиби тавоно, соҳиби истеъдоди нодир, инсони шариф дар хотираи наздикон, дӯстон ва ҳазорҳо хонандагонаш абадӣ боқӣ хоҳад монд. муовини раиси иттифоқи нависандагони Тоҷикистон адиби шинохта Юнус Юсуфӣ дар ин ҷамъомади мотамӣ дар бораи нақшу мақоми шодравон баҳманёр сухан гуфт ва риҳлати ӯро талафоти хеле бебозгашт барои адабиёти муосири тоҷик ва садсолаҳои дигар маънидод кард. марги устод баҳманёр барои адабиёти тоҷик, барои адабиёти навини тоҷик талафоти бузург ва ҷубруннопазир аст. зеро устод баҳманёр аз қадамҳои нахусте ки дар фарохнаи бекарони адабиёт гузоштанд, аз қолабшиканӣ сар карданд кора. қолабшиканӣ дар адабиёт яке аз душвортарин корҳо аст, ки бисёр ҷасорат, далирӣ, нотарсӣ, дониш, ҷаҳоншиносӣ фароғ мехоҳад ва ҳар касе ӯҳда карда наметавонад. барои ҳамин устод баҳманёр дар адабиёти навини тоҷик махсусан дар солҳои 80 пайроҳии худаш сохт, сабки худаш сохт, мактаби худаш сохт ва то охирин лаҳзаҳо, то охирин ҳарфҳое ки навиштанд, аз ҳамин роҳ рафтанд, бо ҳамин сабк гуфтанд ва дар ҳамин ҷода монданд. ҳамин тавр маросими дафни ӯ дар қабристони деҳа мутобиқи васияташ дар паҳлӯи марқади падар сурат гирифт. боиси таассуф аст ки садҳо нафар мухлисон, аҳли адаб
خاصه آنهایی که استاد بهمنیار را دوست می داشتند در شبکه های اجتماعی در خبر و اطلاعات خیش پیرامون مرگ او با یک غم و اندوه نوشتند و شعر و مرثیه ها ایجاد کردند. آذرخش یک از شاعران شناخته ادبیات معاصر تاجیک نوشته است: تاجیکستان شاه سرمده کجاست؟ کاروانی با رهی ماتم گذشت.